салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Даевом Матиз ҳастед бародаро. Солаш 2006, сӯзишвориш газ, кузов хечибег, объем 1.1. Коробкаш механик, ҳолаташ бародаро мошин мотор мега камтар кор дора. Хардавой соза 1 сола ҳуҷҷат дора. дари пеш электропакет, дарош пул қади маҳкам мешавад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. Нарша 10,000 сомон мега, бо камтар савдоҳа мешавад. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатии бародаро Astra F хечибег ҳастед. Солаш 95, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро тоза, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ надора. Бензини холия, газа деги неста, 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 та баллони нав. Мошин на ходой, бе ягон расходи камбудӣ бародаро, фақат мешинӣ, ҳайр мекунӣ. 1 дастхати гаштагиай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нарша 35,500 мега. харидори аниқ боша, бо камтар мега муомиларам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бошад бародаро. ВАЗ 2106, солаш 86 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро камтар камбудиш ҳаме ки моторш камкам дуд мекунад, халос. дигар ягон камбудӣ надорад. бензини холия, газа задагӣ неста ягон бор. мотор чӣ хеле гуфтем камтар дуд мекунад. хардавои коробкаш созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 7000 сомон мега. харидори аниқ боша, бо барои мақсад моторш мега камтар савдош мекунем. касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони навбатии мо бародаро. кайф фурӯшӣ ҳастай. як бародар ай ноҳияи Рашт 800 дарза кайф фурӯшӣ дора. кадме мега мақсад ки обто мега ҳамаша бигира 13 сомонӣ. ҳозирашда каҳ 14-15 сомонай. кадме ки ҳамаша гира 13 сомонӣ метияш. марҳамат бародароне ки каҳ дар кор дошта бошед, рақамҳои бародар рӯи экран ҳастай. ватсапам дорам, метавонед ки занг занед ё ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. маълумоти дигара аз соҳибаш дастрас кунед. дигар эълони мо бародаро. камаз ҳастай. солаш 91 сол, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 100% ҷошуда заводид мешавад. 7 та баллони нав дора, 4 та баллони средни дора. мошин ҳуҷҷати солонаш бодшидагӣ будай. қарор дорад дар ноҳияи Файзиобод. Нарша 70,000 сомон мега. харидори аниқ боша, биё ай пеш мега мошина бина, ҳайр кина махрӯша савдо мекунем назди мошинда.
марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳоро рӯй карда метавонед ки занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро Opel Vectra аст ки бародаро камита дар пурсидагӣ буданд. Якта ёфтагием соли 95, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошини бародаро матоъ коробка ходовош соза, краскаш камтарак кор дорад. Дига ягон камбудии зиёдӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 21500 мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳоро рӯй карда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бардори якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номарои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.